дар факултети муносибатҳои байналхалқии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ҳамоиши илмию амалӣ дар мавзӯи дипломатияи ташаббускоронаи пешвои миллат омили муаррифии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ доир шуд, ки дар он коршиносону мутахассисон, омӯзгорон, меҳмонон ва донишҷӯёну магистрантон иштирок намуданд. дар чорабинии мақолаҳо дар мавзӯи нақши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар дастёбӣ ба ҳадафҳои рушди устувори Созмони Милали Муттаҳид, ташаббусҳои байналмилалии пешвои миллат дар масъалаҳои обу иқлим, нақш ва аҳамияти ташаббусҳои байналмилалии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳадаф ва вазифаҳои ташаббуси байналмилалии ҳифзи пиряхҳо аз ҷониби муҳаққиқон пешниҳод шуд. таъкид гардид, ки саҳми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар пешгирии раванди тағйирёбии иқлим, рушди дипломатияи обӣ ва махсусан ҳифзи пиряхҳо беназир аст. дар идома рушди ҳамкориҳои байналмилалӣ дар соҳаи об, раванди тағйирёбии иқлим ва мушкилоти беҳдоштӣ, нақши пешвои миллат дар пешбурди рӯзномаи ҷаҳонӣ дар соҳаи обу иқлим, ташаббускориҳои сарвари давлати Тоҷикистон дар ҳалли мушкилиҳои обу иқлим махсус таъкид гардид. гуфта шуд, ки ташаббусҳои глобалии Тоҷикистон ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои рушди устувори Созмони Милали Муттаҳид, ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба мушкилоти ҳифзи пиряхҳо, таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ дар самти ҳифзи пиряхҳо, муттаҳидсозии тарафҳои манфиатдор барои корбурди рӯзномаи ҷаҳонии 2030 ва танзими мушкилоти обшавии пиряхҳо мусоидат менамояд. дар охир, дипломатияи ташаббускоронаи пешвои миллат василаи муҳими ҳаллу танзими мушкилоти мавҷуда дар соҳаи обу иқлим, обшавии бо сурати пиряхҳо дар тамоми ҷаҳон, коҳиши сарчашмаи обҳои ошомиданӣ номида шуд.